ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар беҳтарин макон дар бозори Сомонӣ қарор дорем. Мана бозори Сомонӣ, шоми Сомонӣ, кафеи Чарамгар, таксиҳои даҳда. Ин тараф ин бародаро беморхонаи марказии шаҳри Кӯлоб, роҳи байни Домо, меҳмонхонаи Дороро дидем бародаро. Ина шоми Сомонӣ. Байни ҳар диамёда роҳ мешавад, хона аз тарафи дасти рост дуюм хона мешавад. Беҳтарин маконда қарор дорад хона имрӯза шаҳри Кӯлобда. марҳамат, роҳи омадаи мо. Мана роҳи калон бародарои гиромӣ. Аз роҳ ҳамагӣ 30 метр дуртар хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин аст, дарвозаи асосӣ. Ниё кунед бародарои гиромӣ. Сарҳад аз ҳамунҷа шурӯъ мешавад то ба ана ҳаминҷа. Хутон дидестин. Таъмир аз беруни хона ҳам нағзаи дохили хонаро нишон медиҳем. Марҳамат дӯстони гиромӣ, дохили ҳавлии имрӯзаи мо мана ҳамин аст. Масоҳаташ 4 сотиқ замини назди ҳавлигӣ. ҳавли 4 кунҷаки хишро гирдаш пурра маҳкам кардагӣ аст. Канализатсияи шаҳрӣ дорад бародаро, дута об дорад. Барқшам мушкилӣ нест. Масъалаи обу барқ умуман мушкилӣ нест дар ин манотиқ. Дар аввал ниё кунед бародаро, дар омадан аз тарафи дасти рост аловхона мешавад. хуб дӯстони гиромӣ, агар отаки хишрӯ дарахтони мевадиҳанда, мана дизайни хонаи имрӯза дар дохил 3 дархона аст бародаро. Ҳамиха як навеси дароз кардагиянд бародаро ва ҳамому ҳоҷатхона бо ошхона. Шурӯъ мекунем ва дохили хонаҳо мешавем. Мана бародарои гиромӣ, чихеле гуфтем навес беҳад навесаки дарозаки хишрӯе бародарои гиромӣ. Ёки як хона, ду хона, 3 хона, ошхона откритӣ, дар инҷа ҳамому ҳоҷатхона. Дохил шудем. Хона якум, парда гирифтагӣ, таъмиракшам таъмираки нағз кардагӣ бародаро. Телевизор доштааст. Даршам дари бад нест. Дари бо сифати хушрӯ. Ошхона ин ҳамин аст бародаро. Открити ошхона мегӯянд. Кардагиянд. Як бор масъала ҳамин об шабинам. Обш мушкилӣ нест. Бочкаам доштааст барои захираи об. Мана бародаро, инаш ҳаст дуюм хона, кондитсионер дорад. хуб, абои гирифтагӣ, ҷайвон сохтагӣ аст. Инаш хонаи дуюми мо мешавад. Роҳ ба боми хона аст. Мана инаш мешавад хонаи сеюми мо. Хонаи сеюм ба ҳисоб меравад. Ана ҳамин. аз инҷа мебароем ҳамому ҳоҷатхонаро нишонтон метавонам. Баъдан халос. дӯстони гиромӣ, мана ин ҳаст ҳамом. ҳамон нағз сохтагии бародаро, таъмиршам таъмири хуб. дар инҷа бошад ҳаст ҳоҷатхона, термикс часпонидагӣ. хонаи имрӯзаи мо дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. масоҳаташ 4 сотиқ, 3 дархона, ошхона, ҳамому ҳоҷатхона, як аловхонаи дигар. нархаш 530 000 сомонӣ. рақамҳои соимулк ҳаст. занг занед, муомила кунед, камтарак арзон мешавад. саломату сарбаланд бошед.